Ба сӯи хоинот ватан намеше марги шоҳиди туи хоинот ватан намегарда амали орзуи хоинот ватан. Тамошо баъди солҳои 90 Аврупо тарс ки намонанд яке оянда бе дасту по. Қарза гардани шумо нест хоинои миллат, фарзи нест ки бояд шумо бошед сари қудрат. Фарз 5 вақт намоз. Мехоҳам дар ин маврид суҳбат кунам ки оё дар Тоҷикистон бо риш роҳ рафтан дар ҷомеа иҷозат аст? Намоз розигии волидайн, дуои мазлум сабаби рафтани шумо айбайн. Фалсафаи шумо дурӯғай, қасам ба зоту минамая ҷавони риша ки да ватан озодум дар кӯчаву бозор. Хоҳарои ма ба чодар заложни гирифтан нагуфта занг назадай модар. Ай бомдод то хуфтан ҷамоат росай да саф. Биё ободӣ кунем агар ки ободӣ боша ҳадаф. 2 сол шид дар дохили кишварам ина ришим ба ҳама маълумай. Бисёрам бародарое ки айма дар ришошон дирозай, бисёрам хоҳарое ки сатр мепӯшанд мегарданд. Ҳами қашид мегардам, надидам ки як кас аман кунанд чува ту риш дорӣ ё чува ту сатр мепӯшӣ. Иваз мекунем, вале ман мехоҳам минбаъд бо ин риш зиндагӣ кунам. Ҳамин рише ки 0,5 сантиметрам нест. Мегӯянд ки ин риша бояд бигирӣ. Баъд хуб ман инҷо омадам, ҳеҷ кас ҳам ҷавоби дақиқ надорад. Ба 221 ҳам занг задам, қабулгоҳи вазир гуфтанд мизи шиносномадиҳии марказӣ ҷавоб медиҳад ва ба маркази шиносномадиҳӣ мизи шиносномадиҳии марказӣ ҳам занг задам. Касе аз пушти телефон нахост ному насабша мегӯяд, мегӯяд ки фармон аст. Мегӯям қонун, дастур, супориш чӣ? Мегӯяд фармон аст. Мегӯям ин фармон куҷо чоп шудааст? Ман як бор шинос шам. Фармони ки аст? Яъне вазири корҳои дохилӣ аст? Фармони шумо тамом духтароро фаҳмонед, оное ки ҳиҷоб ба сар мекунанд, баъзан вай мекунанд, пеш аз ҳама ин бесаводӣ, бемаърифатӣ аст. Саводи кофӣ надоранд оно. Ӯ ҳам гумроҳ гаштагон, ҳатто аз ҳамон зиндагии худашонро намедонанд чӣ кор мекунанд. Салом ҳамватанони азиз, умедворам ки тансиҳату саломат бошед. Видеоҳое ки дар аввал дидед, ин як видеоҳои кӯтоҳе аз он наворҳое аст ки дар раванди сабт ин ман ба шумо онҳоро мегузорам, навори комилашонро. Мехоҳам дар ин маврид суҳбат кунам ки оё дар Тоҷикистон бо риш роҳ рафтан дар ҷомеа иҷозат аст? Оё мамониятҳои ҳукумати Раҳмонов барои доштани риш ва ё рӯсарӣ доштан мамоният эҷод намекунад? Биёед дар ҳамин мавзӯъ чанд нуқтаро барои шумо возеҳу равшан пешниҳод кунам. Чандтар аз тарафдорони Раҳмонов дар гузашта наворҳое нашр карданд ки нишон медоданд ки онҳо бо доштани риш дар ҷомеа ҳам метавонанд бидуни мамоният роҳ бигарданд ва ҳеҷ кас бо онҳо мушкил эҷод накунад. Дуруст аст дӯстони гиромӣ, инсонҳое ки риши барои зибогии худашон доранд ва ё ин ки ришро ба хотири фаҳшу фуҳашо гузоштанд, ба хотири рӯнамоӣ гузоштанд, онҳо дар ҷомеа метавонанд озод бигарданд. Ва ҳамин тавре ки дар ҷомеа нафароне ҳастанд ки бо доштани рӯйсарӣ чикор мекунанд? Мераванд фоҳишагӣ мекунанд. Чаро онҳо он рӯсариро истифода мекунанд то ба хотири бираванд чикор кунанд? Пул кор кунанд ё ин ки фоҳишагӣ кунанд. Зеро медонанд ки доштани рӯйсарӣ ба онҳо муштарӣ бештар ҷалб мекунад. Ва ҳамин тавр аст ки як қишри ҷомеа ба хотири ҷалб кардани ашхоси дигаре чун чеҳраи зебо надоранд риши худро мегузаранд. Ва ҳамин репсароҳо ва ҳамин ашхосе ки риши худро ба хотири намоишӣ гузошта буданд аз ҳамон ашхос ҳастанд. Ва ин хел ашхос дар ҳукумати Раҳмонов ҳеҷ мамониятҳое ворид намешавад, эҷод намешавад. Онҳо метавонанд озодона бигарданд. Ва аммо агар риши шумо ақидативӣ бошад ва риши шумо исломӣ бошад ва ё ин ки рӯсарие ки шумо ба сар мебаред он ақидатӣ бошад ва ба хотири ризояти худо ва тарси худо бошад, ба он шумо наметавонед дар ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистон чикор кунед? Роҳ бигардед. Барои шумо мамониятҳо эҷод мекунад. Биёед навореро мебинем ки дар сурудхонияш яке аз блогерҳони, яке аз репсароҳои тоҷик Шахр бо он репсарои дигаре ки дар барномаҳои мухолифон баромадану иддаоҳо карданд ки дар Тоҷикистон онҳо бориш мегарданд ва онҳоро ҳеҷ кас мамоният эҷод намекунад ва даҳҳо нафари дигарро мешиносанд ки онҳо бориш дар Тоҷикистон мегарданд. Ин наворро мебинем ва баъдан суҳбата идома медиҳем. Мевазем чу гирдбод ба сӯи хоинот ватан, намеше марги шоҳиди тӯи хоинот ватан, намегарда амали орзуи хоинот ватан. Тамошо баъди солҳои 90 Аврупо, тарс ки намонанд яке оянда бе дасту по. Қарза гардани шумо нест хоинои миллат, фарзи нест ки бояд шумо бошед сари қудрат. Фарз панҷ вақт намоз, розигии волидайн, дуои мазлум сабаби рафтани шумо айбайн. Фалсафаи шумо дурӯғай, қасам ба зоту минамая ҷавони риша ки да ватан озодум дар кӯчаву бозор. Хоҳарои ма ба чодар заложник гирифтан, нагуфта занг назадай модар. Ай бомдод то хуфтан ҷамоатро сайда саф, биё ободӣ кунем агар ки ободӣ боша ҳадаф. Ин реперо ки инҳо хонданд ва нишон доданд, ки бо як риши кӯтоҳе ки онҳо доранд метавонанд дар Тоҷикистон бемамоният роҳ бигарданд ва аз ин тариқ Раҳмоновро дар назди ҷомеа сафед кунанд, мехостанд нишон бидиҳанд, ки воқеат мушкилоте вуҷуд надорад ва дурӯғҳои инҳо ошкор намешавад. Ва аммо ин рише ки инҳо гузоштанд, тавре ки дар гузашта ман барои шумо як гуфтум, ин ба хотири зибогии чеҳраи онҳост ва ба хотири ҷалби ашхоси дигаре аст. Ман метавонам бигӯям, ки инҳо фоҳишаҳои мардона ҳастанд, ки барои ҷалби муштарии худашон ришро мегузоранд то чеҳраашон зиботар шавад ё ин ки чеҳраашон рангинтар шавад ва чеҳраи дигари инҳо надоранд. Ва ҳамин лоферо ки инҳо заданд, чанд рӯз пеш яке аз рӯзноманигорони машҳури кишвари мо мехост ба хотири паспорт гирифтан ё ин ки шаҳодатномаи ҳувиятӣ гирифтан бо мақомоти шаҳри Ҳисор муроҷиат кард ва ба хотире ки 4 сантиметр ё ки 3 сантиметр риши ӯ баланд буд, ба ӯ иҷозат надоданд, ки ришашро чикор кунад, бо риш сурати акси паспорт бигирад. Сабабаш дар он буд, ки мегӯянд қонун дар он ҷо иҷозат намедиҳад. Аммо ин шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, ин рӯзноманигор аз онҳо талаб кард, ки барои ман як қонунеро нишон бидиҳед, ки дар он қонун гуфта шудааст, ки риш дар Ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат нест, зеро тамоми қонунҳое ки дар Тоҷикистон қабул карда мешаванд, мутобиқ сарқонуни кишвари мо ва шумо қабул карда мешаванд. Дар сарқонуни мо ва шумо барои мо ва шумо ҳаққи озодӣ додааст, ҳам дар либос ҳаққи озодӣ барои мо додааст, ҳам дар ақида. Ба ин асос инҳо наметавонанд барои мо ва шумо тибқи қонуни асосии кишвари мо ва шумо ин қонунро қабул кунанд, зеро сарқонун барои мо ва шумо иҷозат додааст. Аз ин хотир барои ин рӯзноманигор ҳеҷ санаде нишон надоданд, фақат гуфтанд, ки фармон аз болост. Ҳоло ин фармони аз боло аз куҷо сарчашма мегирад, ба ҳеҷ касе мушаххас нест. Аммо бештари мардум медонанд, ки фармони аслӣ аз худ Раҳмонов ва мушовирони ӯ эҷод шудааст ва ин фармон дар Тоҷикистон бо ҳамаи он ашхосе ки дар он ҷо зиндагӣ мекунанд татбиқ карда мешавад. Ва аммо чанд ашхосе ки ба хотири намоишӣ риши худро гузоштанд ва мехоҳанд ҳукуматро сафед кунанд, ба онҳо иҷозат медиҳанд. Мисли ин блогере ки наворашро ман барои шумо мегузорам, Усмон, инро тамошо кунед ва бибинед, ки чӣ лофҳое мезанад, ки имрӯз ин лофҳояш расво шудааст ва инро мо мебинем ва баъдан боз ҳам суҳбат мекунем. Бародарҷоно, медонам, шумо дар ким кадом минтақаи дунёен, интернетонда чиво ба қувватае, ки қонуну гапу хабари ҳама чира шумо пешакӣ хабардор мешен, гарчанде дурӯғам боша. 2 сол шид дар дохили кишварам ина ришим ба ҳама маълумай. Бисёрам бародарое ки айма дар ришошон дирозай, бисёран хоҳарое ки сатр мепӯшанд мегарданд. Ҳами қашид мегардам, надидам, ки як кас аман кунанд: чува ту риш дорӣ ё чува ту сатр мепӯшӣ? Биё, ҳами гап хабари дурӯға пропаганда накунем. И хеле тема нестай, ман надидам ҳами темара, намедонам. Аке, аввалаш, ки шеф марди Аллоҳай, шахсияти бузургай, итари қонунҳоро ҷорӣ намекунад аз барои Аллоҳуш Худованд. Шумо ин наворро дидед ва дидед, ки ин нафар аз чӣ лоф мезанад. Мегӯяд, тӯли 2 сол мешавад, ман дар ҳудуди Тоҷикистон қарор дорам ва бо доштани чунин як риш барои ман ягон мамониятҳо эҷод нашудааст ва даҳҳо нафар ба мисли ман вуҷуд дорад, бо онҳо ҳеҷ мамониятҳое вуҷуд нест ва онҳо метавонанд озодона дар кишвар гашту гузор кунанд. Шояд ин ҷавон дуруст бигӯяд, зеро ин ҳалқае ки ин ҷавон дар он ҳалқа ҳаст, ин ҳамун ҷавононе ҳастанд, ки яъне агар ба тарзи озодтар бигӯям, ба инҳо сахттарам бирасад, инҳо ҳамун фоҳишаҳо дар либоси марданд, ки ба инҳо ҳеҷ ки мамониат эҷод намекунад, чун инҳо ришро ба хотири ақида намемонанд. Инҳо ҳеҷ вақт ба масҷид намераванд ва дар 5 вақт намозашон чикор кунанд? Дуо ва фотиҳа бихонанд. Инҳо ба хотири ақидаи динияшон ҳеҷ вақт истодагӣ намекунанд. Шумо ёдатон ҳаст замоне ки интернет дар Тоҷикистон гарон шуд, инҳо сару садо баланд карданд ва чикор карданд? Кӯшиш карданд, ки интернет нархаш поён биёяд. Ва аммо даҳҳо қонун ба зидди ислом қабул кардан, ҳеҷ вақте ҳеҷ боре як наворе анҷом надоданд. Шумо ёдатон ҳаст замоне ба парлумон пешниҳод шуда буд, ки яъне рӯсарӣ бояд дар Тоҷикистон ба кул мамнӯъ шавад. Ва мо шумо касоне ки воқеан аз дину аз имону аз ҳувияти миллӣ ва арзишҳои миллӣ ва арзишҳои динӣ дифоъ мекунем, ҳазорҳо наворҳо анҷом додем ва сару садо баланд кардем, ки инро дар Тоҷикистон мамнӯъ накунанд. Аммо ин ашхосе ки имрӯз лоф мезананд, ки дар Тоҷикистон рӯсарӣ иҷозат аст ва ё ин ки риш мондан иҷозат аст, ҳеҷ наворе накарданд ва ҳатто як суханам дар муқобили он парлумон ҳеҷ кор, яъне як суханерам назаданд. Ва аммо вақте ки сафед кардани ҳукумати Раҳмонов ва ё худ Раҳмонов мешавад, инҳо ҳамун замон медаванд ва риши худро ин қадар мемонанд ва мегӯянд, ки риш мондан дар Тоҷикистон иҷозат аст ва ҳеҷ мамониате вуҷуд надорад. Ман барои тарафдорони Раҳмонов як суҳбати Ҳоҷи Мирзоро дар бобати риш, ки риш намондан аз лиҳози динӣ чӣ ҳукм дорад, барои шумо мегузорам. Ин наворро бубинед тарафдорони Раҳмонов ва ин сафедкунакҳои Раҳмонов, то бибинед, ки дини шумо барои шумо барои эҷод кард, яъне барои гузоштани риш ва пӯшодани рӯсарӣ чӣ ҳукм мекунад. Наворро мебинем, суҳбат идома медиҳем. Тарошидани риш ва мӯи лабро дини ислом чӣ ҳукм мекунад? Расули акрам гуфтааст: қассу шавориб ваъфу ли ваъфу луҳя холифу лмушрикина валмаҷус. Дар ҳамин ҳадис шайхҳои араб мегӯянд, ки ду сиғаи амр истифода шуд аз пайғамбар: қассу шавориб ваъфу луҳя. Пайғамбари Худо амр мекунад: бурутҳои худтона калта кунин, яъне ба муҷарради калта кунин, ки дар нолаҳои шумо бурутҳои шумо нарасад. Бурутҳоятона калта кунин, амр ҳаст аз пайғамбар. Ваъфу луҳя, ва ришҳои худтона бигзоред. Агар шумо бурутҳои худтона калта накунин ва агар риш нагзоред, шумо чӣ ҳастед? Мушрику маҷус ҳастед. Ина шайхҳои араб дар китоби асилату лмуҳима, ки чандин масъалаҳо ҳал мешавад, ин чунин тафсир карданд. Яъне шумо ришҳоятона натарошен, зеро ки вақте риш тарошиден, шумо кирдори шумо, амали шумо ташбеҳ ба маҷусу ба мушрикин мешавад. Аз ин хотир пайғамбар чӣ мегӯяд? Ман ташаббаҳа биқавмин фаҳува минҳум. Касе ки агар худашро, сурати худашро, либоси худашро агар бо кадом қавме ки ташбеҳ медиҳад аз рӯи муҳаббат, ин ҳам аз ҳамон қавм ба ҳисоб меравад. Хоб, ва ҳамин шайхҳои араб мегӯянд, ки ва айдан тағйиру лихалқиллаҳ, ҳатто ҳамин риш тарошиданам мисли чӣ гунае ки зан абрӯша мечинад, ки тағйирот дар ҳусни Худо медорад, риштарошиам ҳукми ҳаминро дорад. Шумо дар ҳусни худододагӣ чӣ медоред? Тағйирот медоред. Яъне шумо дидед дар наворе, ки қасдан ришро тарошидан ислом иҷозат намедиҳад ва чӣ ҳукме мекунад нисбати ин. Аз ин лиҳоз ҳар касе ки ақидаи динӣ дорад дар Тоҷикистон бояд барои гузоштани ришаш иҷозат дошта бошад, он битавонад ақидаи худро бо ҳар тарзе ки мехоҳад дошта бошад. Ва ё ин ки ҳиҷобе ки занон ба бар мекунанд, ислом онро фарз кардааст ва ҳар каси зане ки мехоҳад сари худро ё мӯйҳои худро пӯшонад, он бояд иҷозат дошта бошад. Сарқонуни кишварам инро иҷозат додааст. Масалан, дар моддаи 5 сарқонуни мову шумо барои мову шумо озодиҳои мову шуморо арҷ гузоштааст ва тибқи ин модда мову шумо метавонем ҳам либоси худро пӯшонем тарзе ки худамон мехоҳем ва тарзе ки риши худамонро бигзарем ва тарзи ақидаи худмонро ҳифз кунем. Яъне ин боб, ин модда барои мову шумо ҳақ медиҳад. Он чизе ки аз ҳукумати Раҳмонов ҳар фармоне ки бармеояд, ин ба маънии қонун будан наметавонад. Фармони раиси ҷумҳур қонун шуда наметавонад, чун қонуни болоӣ метавонад фармони онро чикор кунад? Ботил кунад. Аз ин лиҳоз, аз лиҳози диниро мегирем, барои мо ва шумо иҷозат нест, ки як хонумро ё ки як фарди мусалмонро ришашро битарошем иҷборӣ ва ё ин ки онро мамнӯъ кунем. Ва ҳамчунон аз лиҳози қонуни асосии кишвари мо ва шумо иҷозат надорем, ки арзишҳои як инсонро, ки он шояд арзишаш риш мондан боша, ҳиҷоб пӯшондан боша ё ки арзиши ақидативӣ дорад, ӯро чӣ кор кунем? Мамнӯъ кунем. Ва ин чорта лаганбардор ва сафедкунони Раҳмонов ҳамеша барои худро сафед кардан ва ё ки пайдо кардани чанд тарафдоре чӣ кор мекунанд, ва ё ин ки дастрасии чанд маблағе ки ва ё ин ки мафоде ки аз он ҳукумат мегиранд, худро чӣ кор кунанд? Ночиз кунанд ва чанд наворе мекунанд дар муқобили мухолифон ё ки дар муқобили касоне ки аз арзишҳои миллию динии худшон чӣ кор мекунанд? Ҳимоя мекунанд. Ва ин ашхос касоне ҳастанд, ки ҳамеша ба зидди арзишҳои миллию динии мо ва шумо мубориза бурданд ва имрӯзам мубориза мебаранд. Акнун шумо мебинед, ки ин ашхос фақат лоф мезананд ва ҳеҷ ҳарфе аз ҳақиқат нагуфтанд ва аз ҳақиқат нахоҳанд гуфт. Ҳадафашон ягона ночиз кардани миллат ва ночиз кардани арзишҳои миллии мо ва шумост. Ҳеҷ вақте ба хотири арзишҳои миллии мо ва шумо истодагӣ накарданд ва истодагӣ намекунанд ва ҳарфе барои ин арзишҳо намезананд. Ҳадафи ино ягона хондани чанд суруд ва онро эҷод кардан ва чанд та инсони дигарам бесавод кардан аст ва ҳеҷ кори дигареро анҷом намедиҳанд, ва ё ин ки чанд та дашном кардан ва он мисли ин Усмоне, ки даҳҳо наворе дорад, ки ҳазорҳо дашному қабеҳу ҳар ҳарфе мезанад, ин кора кардан ва чанд та бесаводи худро, бесаводи дигарро дар гирди худ ҷамъ кардан аст. Яъне ба хотири нафъи ино ё ки нафъи ҳукумат мардум бояд бесавод бимонад, арзишҳои миллии худро надонад, арзишҳои динии худро надонад ва ҳамеша чӣ кор кунад? Бо фасоду ин чиз ҷалб бошад ва ҳамеша дар фикраш ин бошад, ки ҳукумати Раҳмонов бетавонад ҳукумати худро идома бидиҳад ва ин чорта фасодкор ва ин чорта нафаре, ки дар нафси худшон ғарқ шудан, чӣ кор кунанд? Мардумро ҷалб кунанд ва тамошобин пайдо кунанд ва дар ҷомеа нуфуз пайдо кунанд ва бинанда пайдо кунанд, аз ин тариқ барои худшон як фоидае ба миён биёранд. Ҳадафи аслии инҳо ҳамин аст. Ва акнун расвогии инҳо бо ин далоиле, ки бародари мову шумо Далери Имомалӣ назди ҳукумати Ҳисор рафт ва нишон дод, ки дар ноҳияи Ҳисор иҷозат нест, ки як инсон ба доштани як риши кӯтоҳ, 2 сантиметр риши кӯтоҳ, чӣ кор кунад? Сурати паспорт бигирад. Мегӯям, фармон аз болост. Хуб, дуруд бар ҳама бинандаони шабакаи иҷтимоии Далери Эмомалӣ. Хадамоти шиносномадиҳӣ ва қайдгирӣ дар шаҳри Ҳисор аст. Бале, ва инҷо қабулам доранд. Хушбахтона, бачаҳо хуб фаъолият доранд, вале мутаассифам аз чиз, ки ин ҳама бастаи ҳуҷҷатҳои ман ва ҳамсарам, ки мехоҳем шиносномаҳоро нав кунем ва шиносномаи коғазиам ки ҳаст аз ман дохилаш 2013 гирифтам ва 2014 ҳукумати ҷумҳурӣ шиносномаи пластикии дохилиро пешниҳод кард. Хуб, масъала инҷост, ки ман мехоҳам бо ҳамин рише, ки алон шумо мебинед, шиноснома бигирам ва шиносномаи пластикӣ бигирам, дар ҳоле ки шиносномае ки ино барои ман 2013 доданд, ҳанӯз давомнокӣ дорад то 45 солагӣ. Вале хуб, қарору фармону дастури ҳукумат аст, ки мо бояд шиносномаро иваз кунем. Бале, иваз мекунем, вале ман мехоҳам минбаъд бо ин риш зиндагӣ кунам. Ҳамин рише ки 0,5 сантиметрам нест. Мегӯянд, ки ин риша бояд бигирӣ. Баъд хуб, ман инҷо омадам, ҳеҷ кас ҳам ҷавоби дақиқ надорад. Ба 221 ҳам занг задам, қабулгоҳи вазир, гуфтанд, мизи шиносномадиҳии марказӣ ҷавоб медиҳад. Ва ба маркази шиносномадиҳӣ, мизи шиносномадиҳии марказӣ ҳам занг задам, касе аз пушти телефон нахост ному насабша. Мегӯяд, ки фармон аст. Мегӯям, қонун, дастур, супориш чӣ? Мегӯяд, фармон аст. Мегӯям, ин фармон куҷо чоп шудааст, ман як бор шинос шавам? Фармони ки аст? Яъне вазири корҳои дохилӣ аст, фармони президенти ҷумҳурӣ аст, ин ягон қарор, қонуне аст, ки парлумон қабул кардааст? Яъне чӣ аст, ки мани шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ифтихор мехоҳам шиносномама иваз кунам, шинос шам бо ин фармону дастуру қарор? Телефонро бар ӯ мегузорад ва намедонад, куҷо маро роҳнамоӣ кунад, ки ман шинос шам. Хулоса, ба масъулини Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯзи идшон, ки муборак бошад мегӯем, ва масъулини мизи шиносномадиҳии марказӣ дар ҷумҳурӣ ва шаҳри Ҳисор, барои шумо паём метиҳам, ки то замоне ки бо ин рише, ки ман дорам, ҳанӯз 0,5 сантиметр нест, шумо иҷоза надиҳед, ки ман шиносномаи пластикӣ бигирам, ман ҳеҷ вақт ин шиносномаеро, ки шумо додед, ва то 45 солагим бояд кор кунад, ҳеҷ вақт шиносномаро иваз намекунам. Саломату сарбаланд бошед, хонатон обод бошад, идтон муборак бошад, кормандони милитсия. Ва акнун ошкор шуд, ки дар Тоҷикистон воқеан бо фармони худи Раҳмонов дигар мардум иҷозати рӯсарӣ пӯшондан надоранд ва иҷозати риш мондан надоранд. Агар мехоҳӣ биравед паспорт бигирӣ, бояд рӯсарӣ занатро рӯсарияшро бигиред, духтаратро бояд рӯсарияшро бигиред, то барои он паспорт бигиранд. Ва ё ин ки агар мехоҳӣ биравед барои худат паспорт бигирӣ, ҳатман бояд худатро кал кунӣ ва ришатро бигирӣ, баъд биравӣ, ки барои ту паспорт бигиранд. Ва ин қонуне аст, ки барои мардуми Тоҷикистон қабул карданд ва оянда ҳам хел қабул мекунанд, рафтан мегиранд. Барои мо шумо ҳеҷ арзише қоил намешавад. Ягона арзише, ки мо шумо метавонем барои худ қоил шем, қиём кардан аст ва дифоъ кардан аст, то ине ки оянда битавонем иттиҳод шем ва ҳукуматеро, ки барои мову шумо, барои ояндаи мову шумо тасмими дуруст намегирад, аз байн бибарем, ҳукумати ҷадид биёрем. Ҳукуматҳо рафтану омадан доранд. Агар ҳукумате ки нарафт, дониста бигиред, ки ҳамин хел азияту азобу оянда пеш нарафтану ақабмондагӣ дар мо шумо боқӣ хоҳад монд, аз тамоми лиҳоз, аз лиҳози иқтисодӣ, фикрӣ, аз ҳамаи чиз. Ба ҳамин хотир ба умеди пирӯзӣ ва наворҳои баъдӣ шуморо ба Худо месупорам ва дар канали Ҷавонони Тоҷикистон фаромӯш накунед, обуна шавед. Боқӣ Худо нигаҳбонад. Салому алайкум.